салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Як хушхабари олии дигар дорам барои шумо. Мегӯям ки агар мехоҳӣ ки беҳтарин бошӣ, бояд ки аз беҳтаринҳо омӯзиш гирӣ. Ин чӣ маъне дорад? Ин он маънеро дорад ки агар ки дар соҳае ки шумо интихоб кардаед мехоҳед ки топови лидер бошед, топови унвонда бошед, бояд ки аз ана ҳамин хел шахсиятҳо омӯзиш гиред. Барои ҳамин барои тамоми шахсиятҳое ки дар ширкати Faberlic фаъолият карда истоданд ва мехоҳанд ки соҳиби даромади калон шаванду унвонҳои баландтарин бароянд, хушхабари ман ҳамин аст ки рӯзи 15 январ топови лидерони Faberlic тамоми дунё, аз ҳама директорҳои олию беҳтарине ки мо шумо мешиносем, онлайн марафони худашонро шурӯъ менамоянд ки дар ин онлайн марафон 9 мавзӯи пешрафтатарин, 9 мавзӯе ки шуморо кӯмак мекунад ки тамоман мозгтона перевернут кунеду анамун чизое ки шумо ба даркор аст, ҳамун чизои лозимиро гирифта пешравӣ калон кунед. Инструментҳои лозима, баъдан ҳар як шахсияте ки баромад мекунад, дар охир методи кории худаша барои тамоми иштирокчиён гап мезанад. барои дар ин марафон иштирок кардан шумо метавонед ки дар WhatsApp-и ман ё ки дар Telegram-и ман нависед, мо барои шумо кӯмак мекунем ки то ин ки иштирокчии ҳамин марафон шавед. ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор. Худованд нигаҳбонатон бошад.